Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Бо арзи шукр ва камоли майл Шавкати Муҳаммад дар хидмати шумо бинандагони азизу арҷманд ҳастам ва барномаи хабарии таҳлилии Паём Ньюзро тақдиматон мекунам. Пеш аз шурӯи барнома сараввал мехоҳам диққати шуморо ба сархати хабарҳо ҷалб кунам. Дурӯғгӯии раиси Амонатбонкро билофосила собит карданд. Номи чанд боздоштшудаи дигар маълум шуд. Аз ҷумла номзади илмҳои филологӣ ва доктори илми тибро низ боздошт карданд. 6 нафар кормандони комиссариати ҳарбӣ муҷозот шудаанд. Украина ғаромати пешниҳоди Эрон барои қурбониёни ҳамлаи мушакии падофанди ҳавоии сипоҳи посдорони Эронро нокофӣ донист. Маълумот дар бораи чанд боздоштшудаи дигар дар ҷараёни боздоштҳои ахир дастраси пойгоҳи Паём шуд. Яке аз инҳо номзадҳои илми филологӣ ва яке дигар доктори илмҳои тиб мебошанд. Сармуаллими Донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи Бобоҷон Ғафуров, номзади илмҳои филологӣ ва омӯзгори факултаи шарқшиносии ин донишгоҳ Ҳомидиён Ҳикматшоҳ Комилӣ яке аз ин боздоштшудаҳост. Сокини шаҳри Хуҷанд Ҳикматшоҳ Ҳомидиён мутаваллиди соли 1978 буда, ҳамин донишгоҳро соли 2005 хатм кардааст. Ҳамон сол ба ҳайси ассистент дар ин донишгоҳ корро шурӯъ карда то ба ҷонишинии декани факултаи шарқшиносӣ расидааст. Солҳои 2014-2015 ба ҳайси муовини декан оид ба корҳои тарбия дар факултети забонҳои шарқӣ Донишгоҳи давлати Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров ва солҳои 2016-2017 муовини декани ҳамин факулта оид ба илм будааст. Соли 2017 то аввали соли 2018 раиси Шӯрои олимони ҷавони Донишгоҳи давлати Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров будааст. Ба номи он ки ӯ корсози олам, халақ аларз ҷин, ҳавво ва одам. Чуноне ки инҷо устоз қайд намуданд, дар ҳақиқат вақт ба маънои куллӣ ин ҳаёт аст ва яке аз беҳтарин неъматҳоест ки аз тарафи Худованд барои мо инсонҳо бахшида шудааст. Як устоди дигари ҳамин донишгоҳ низ боздошт шудааст ки мутаассифона ҳанӯз ному насаб ва маълумоти бештар дар борааш дастраси мо нашуд. Боздоштшудаи дигар табиб Ҷабборов Хайрулло Абдураззоқович мебошад. Ӯ хатм кардаи Донишгоҳи тиббии Хартуми Судон буда, таҳсилашро дар Тоҷикистон ҳам идома додааст. Доктори илми тиб аст ки рисолаи докторияшро ҳам дар Тоҷикистон ҳимоя кардааст. Хайрулло Ҷабборов зодаи шаҳри Норак аст ва ба ҳайси пизишки бемориҳои дил дар беморхонаи шаҳраки тиббии Душанбе кор мекард. Аз ҷои кораш ӯро боздошт кардаанд. Ҳамчунин аз шаҳри Норак 4 нафар аз як хонадон боздошт шудаанд. Инҳо Шарипов Ҳикматулло Абдулҳамидович, Шарипов Хайриддин Абдуҳакимович, Шарипов Мунис Абдуқаҳҳорович, Шарипов Абдуҳалим Абдуқаҳҳорович мебошанд. Маълумоти бештар дар бораи инҳо ва дигар боздоштшудагонро ба зудӣ дар пойгоҳи Паём нашр хоҳем кард. Рӯзноманигори тоҷик Далери Имомалӣ билофосила баъди нишасти хабарии раиси Амонатбонк Сироҷиддин Икромӣ ба шӯъбаи ин бонк рафт ва бо сабти навори дурӯғи раисро собит кард. Раиси Амонатбонк дар нишасти матбуотиаш ки имрӯз 4 феврал баргузор шуд, гуфт ки пули нақд ҳамеша дар шӯъбаҳои Амонатбонк вуҷуд дошта, мушкиле дар хариди онҳо пеш намеояд. Соати пас аз нишасти хабарии раиси Амонатбонк рӯзноманигор Далери Имомалӣ ба яке аз шӯъбаҳои бузурги ин бонк дар шаҳри Душанбе рафт ва бо сабти навор ба хазинадори он барои хариди доллар муроҷиат кард. Хазинадор гуфт ҳамагӣ 50 доллар дорад. Ба суоли рӯзноманигор ки оё бештар пайдо намешавад, ӯ гуфт танҳо дар сурате ки ягон кас ба ӯ доллар фурӯшад. Аммо баъди он ки рӯзноманигор худро муаррифӣ кард ва гуфт ки сабт мекунад, хазинадори Амонатбонк пурсид ба шумо чӣ қадар лозим аст? Салом алейкум. Доллар дорем ака? Ҳа? Ҳамагӣ 50 доллар. Соат чӣ? Нафаҳмидам. Чанд қайста? Номи шумо чӣ буд, ака? Ислом. Ман навор гирифтаистам бо иҷоза. Ман Далер Эмомалӣ, рӯзноманигор, ва ҳамин ҳоли ҳозир аз нишасти матбуотии раиси Амонатбанк омадам ва ӯ мегуфт, ки дар ягон бинои мо мушкили доллар нест ва шумо мегӯед, ки ҳамагӣ 50 доллар дорем. Барои ман пул дар кор нест. Ман хостам фаҳмам, ки ту чанд доллар дорӣ дар хазинат ва мегӯӣ, ки ҳамагӣ 50 доллар дар як амонатбонки калон, ки дар маркази шаҳри Душанбе ҷой гирифтааст. Саломат бошед, барори кор шумо, акаҷон. Ба гуфтаи Далери Эмомалӣ, аз ҷониби Сироҷиддин Икромӣ, раиси Амонатбонк, дар рафти нишасти хабарӣ ҳарфҳои аз воқеият дур зиёд гуфта шудааст. Даъват кардед, рафтем. Аввалин нишасти матбуотӣ ва шояд охирин ҳам бошад барои ман. Дар бинои нави Бонки давлатии амонатгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон Амонатбонк имрӯз соати 9 нишасти матбуотӣ баргузор шуд. Ҳарфҳои ба воқеият наздику дур зиёд шунидем аз тарафи масъулин. Рост ба 4 нуқтаи Амонатбонк дар шаҳри Душанбе рафтам ва яке аз масъалаҳои доғи бонкҳои кишварро камакак навор гирифтем. Муҳтарам раис, воқеият дигар аст. Наворҳо баъди давоми рӯз пахш мешаванд. Фақат хоҳиш, ба ин амали мо аз рӯи инсоф назар кунед. Худатон рӯзноманигоронро ба ҳамкорӣ даъват кардед. Рӯзноманигор Далери Эмомалӣ мегӯяд, раиси Амонатбонк дар ин нишасташ онҳоеро, ки мехоҳанд доллар харанд, ба тиҷорати соягӣ айбдор кардааст. Онҳое, ки мехоҳанд доллари нақд харанд, асосан ба фаъолияти соягӣ машғуланд. Онҳо мехоҳанд аз мақомоти андоз пинҳон монанд. Ин гуна соҳибкоронро мо дастгирӣ намекунем. Аммо онҳое, ки ба тиҷорати шаффоф машғуланд, ҳисоби бонкӣ доранд, нақшаи тиҷорати муайян доранд. Мушкиле нест. Барои ин хел одамон дар бонкҳо ҳамеша асъор вуҷуд дорад. Асъори нақд ҳам мо дорем. Ба банк биёед ва мақсадатонро баён кунед. Мо шуморо бо доллари нақд таъмин мекунем. Акнун як навори дигаре, ки рӯзноманигор расонаӣ кардааст, ҳамроҳ тамошо мекунем. Гуфтаҳои раиси Амонатбонкро бо воқеияти ҳол муқоиса кунед. Не, ҳозир гуфтем, ки доллар надорем. Ҳозир гуфтем, ки надорем, то ин ки ман дурбинамро пештон овардам. Доллари фурӯшӣ надорем. Ман мехоҳам фаҳмам, ки номи шумо чи аст. Акай Рустамов. Рустам Нуров, ҳамагӣ се сония пеш шумо доллар фурӯхтанд чанд нафар. Ман мехоҳам доллар харам. Яъне ман мехоҳам доллар харам, шумо надорем барои фурӯши доллар? Барои фурӯшам нест. Ман ин аз шаҳрвандо ҳамашон оварда равон кардиса, чанд нафар буд, бале. Ҳамин долларе, ки интиқол кардам. Шумо ина фурӯхта наметавонед барои мизоҷ? Мо фурӯхта надорем. Ҳама рӯза ман метавонам фаҳмам, ки ба буҷаи шумо барои фурӯш чанд қадар доллар ворид мешавад? Чун дар ҳозир дар нишасти матбуотӣ раиси бонкатон гуфт, ки дар рӯз зиёдтар аз миллион доллар мо дар фурӯш дорем, дар мубодила дорем. То истбахши оно ҷое ҳаста, ки танҳо барои мубодилаи асъор аст, ҳамонҷо гуфтанд, ки дар биноҳои марказии мо ворид шавед, меояд ҳатман доллар. Дар биноҳои марказии мо иҷода нуқтаи интиқоли маблағ. Шумо бинои марказии мо равед, ЖД вокзал. Шумо сабабша намедонед, ки сеюм бонк аст? Ман мепурсам, мегӯянд, доллари фурӯшӣ надорем. Сабаб дар чи аст? Ман дар асоси харид мефурӯшам. Шумо ҳамҷо шинед, ягон кас иваз кард, ман ҳамонро мефурӯшам. Касое ки интиқол дод, намефурӯшед? Не, ва ино дар хазинаи бонк месупорам. Сабаби аз 3 соли охир долларҳо аз хазинаҳо нест шудана шумо намедонед, ҳамчун хазинадор дар чӣ буда метавонад? Хуб, муҳтарам раиси бонк, ин сеюм бонке аст, ки мо аз хазинаҳои шумо дидан кардем. Мо аз Абдуманнон Шералиев, коршиноси масоили иқтисодӣ, пурсидем, ки бо чӣ омилҳо дар нуқтаҳои саррофии бонкҳои Тоҷикистон доллар кам ёфтааст? Чаро дар бонкҳо намехоҳанд ба мизоҷон доллар фурӯшанд? Хуб, ин ки дар бонкҳои кишвар доллар мавҷуд нест, ин ҳеҷ ҷои тааҷҷуб надорад. Баръакс, ҷои тааҷҷуб ин изҳорот ё баёнияи раиси Амонатбонк дорад, ки мегӯяд, дар бонкҳои мо ҳар қадаре мехоҳед доллари нақд мавҷуд аст, метавонед харидорӣ кунед. Аслан ин чаро ҷои тааҷҷуб дорад? Барои он ки мо тамоми 3 соли охир воқеан шоҳиди як буҳрони камбуди асъор будем ва ягон нишондиҳандаи ин ки ин буҳрон бартараф шудааст ё ҳатто кам шудааст, мо надидем. Баръакс, ин буҳрон амиқтар мешавад. Ва ин ки чаро, дар бораи ин ки чаро доллар бонкҳо намехоҳанд доллар фурӯшанд. Аслан ин суол ба фикри ман чандон дуруст нест. Бонкҳо мехоҳанд доллар фурӯшанд, мехоҳанд доллар хариданд, фурӯшанд, аз ин ҳисоб даромад гиранд, лекин он чи мавҷуд нест, он чи кам аст, фурӯхтанаш мушкил аст, фурӯхта наметавонанд. Аз ҳамин ҳисоб ин мушкил ба вуҷуд омадааст. Ва сабаби камбуди доллар ё асъори хориҷӣ дар кишвар ин ё кам фурӯхтани бонкҳо, долларро кам фурӯхтани бонкҳо, ин ду сабаб дошта метавонад. Яке ин ки буҳрони асъор, яъне камбуди асъор дар кишвар, ва дигар коре ки амдан карда мешавад, яъне Бонки Миллӣ ба бонкҳо супориш медиҳад, ки доллари камтар фурӯшанд, ва бо ин ду сабаб метавонад доллар дар бонкҳо камбуд пайдо кунад. Ба назари ман инҷо ҳар ду сабаб ҳам вуҷуд дорад. Сабаби аввал ин ки яъне камбуди асъор ин бинобар 3 баробар аз воридот, аз содирот бештар будани воридот аст, ки мо дар Тоҷикистон шоҳиди ин ҳастем, яъне Тоҷикистон ба 3 баробар бештар воридот мекунад аз ин ки содирот мекунад. Хуб, инҷо агар воридоти пули муҳоҷиронро ба назар гирем, дар ҳамин ҳолат ҳам ҳаҷми содирот аз воридот камтар аст. Бинобар ин камбуди ҳамешагии асъор эҳсос мешавад. Ва сабаби дуюм ин ки чаро Бонки Миллӣ ҳамин супориша медиҳад, ки бонкҳо фурӯши асъорро камтар кунанд, ин ба он сабаб аст, ки ба хотири нигоҳ доштани қурби пули миллӣ бештари бонкҳои марказӣ дар кишварҳои ҷаҳон ин корро мекунанд ва ин ягон кори ғайриоддӣ нест. Ва воқеан агар ҳозир доллар бештар фурӯхта шавад ё доллар бештар бошад, дар ҳоле ки нест, агар бештар бошад фурӯхта шавад, воқеан метавонад боиси поён рафтани қурби пули миллӣ шавад. Аз ин ҳисоб, аз ҳамин ҳисоб Бонки Миллӣ кӯшиш мекунад, ки пули доллар камтар фурӯхта шавад. Аммо ба назари ман инҷо сабаби аввал аст, ки бинобар 3 баробар бештар аз содирот будани воридот, камбуди асъор дар кишвар эҳсос мешавад. Дар охир мехоҳам ҳаминро қайд кунам, ки борҳо дурӯғҳои гуфтаи мақомдорони тоҷик дар нишастҳои матбуотӣ собит шудааст, аммо онҳо аз ин корашон дастбардор нестанд. Зоҳиран мехоҳанд дар нишастҳои матбуотӣ аз саволҳои зиёди рӯзноманигорон халос шаванд ва дурӯғ мегӯянд ва парвое надоранд, ки дурӯғҳояшон ҳатман рӯи об мебарояд. Шояд инки 1 соли дигар то нишасти матбуотии навбатӣ, ки ҳеҷ касе аз онҳо ҳисобот намепурсад, онҳоро шерак кардааст. Акнун мухтасар аз хабару рӯйдодҳои дигар ҳамкорам Фирӯз Ҳоҷиев ба шумо гузориш медиҳад. Дар пайи баргузории ҷаласаи ҷамъбастии даъвати тирамоҳии шаҳрвандон ба хизмати ҳарбӣ дар соли 2019 6 комиссари ҳарбӣ дар Тоҷикистон аз вазифа озод карда шуда, 28 корманди ин ниҳод муҷозот шудаанд. Азим Иброҳим, муовини сарвазири Тоҷикистон, дар ин нишаст иҷро гардидани барномаи даъвати тирамоҳии шаҳрвандон ба хизмати ҳарбиро дар тирамоҳи соли 2019 номатлуб арзёбӣ кардааст. Дар ин асос 6 комиссари ҳарбии Суғду Хатлон, вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон аз симатҳояшон барканор ва 28 корманди ин ниҳод дар ноҳияи мухталифи Тоҷикистон ба иттиҳом монанди он муҷозот шудаанд. Коршиносон даъвати иҷбории тирамоҳии шаҳрвандон ба хизмати ҳарбӣ ва боздошт ва интиқоли онон аз кӯча ва хиёбонҳо ба идораҳои ҳарбиро яке аз мушкилоти асосӣ дар эъзоми ин ашхос ба сафҳои нерӯҳои мусаллаҳи Тоҷикистон унвон мекунанд. Баррасиҳо нишон медиҳад, ки дар мавориде ҳатто ашхоси мубтало ба бемориҳои сахт низ ба иҷбор ба воҳидҳои низомӣ эъзом шудаанд, ки дар натиҷа бемории онон ташдид шудааст. Аз дидгоҳи таҳлилгарон, набуди шароити мусоиди зиндагӣ, вуҷуди хушунат ва бадрафторӣ ба сарбозони тозаворид дар нерӯҳои мусаллаҳи Тоҷикистон сабаб мешавад, ки ҳамасола теъдоди қобили мулоҳизае аз ҷавонон қобили хизмати ҳарбӣ ба Русия барои кор бираванд. Бо амри раисҷумҳури Тоҷикистон Хуршед Зиёӣ раиси Маркази таҳқиқоти стратегӣ таъин шудааст. Зиёӣ дар ин мақом ҷойгузини Диловар Қодирзода шуд. Хуршед Зиёӣ дар моҳи октябри соли гузашта муовини аввали раиси Маркази таҳқиқоти стратегӣ таъин шуда буд. Раиси тоза таъиншудаи Маркази таҳқиқоти стратегӣ қаблан дар мақомҳои раиси пажӯҳишгоҳи рушди маориф ва илми назди Вазорати маориф ва ректори Донишкадаи забонҳои Тоҷикистон ба номи Сотим Улуғзода фаъолият кардааст. Зиёӣ соли 1985 бахши арабии факултаи забонҳои шарқи Донишгоҳи давлатии Тоҷикистонро бо дипломи аъло хатм кардааст. Солҳои 1985-1988 дар Либия ба сифати муҳандис тарҷумон ва солҳои зиёд дар системаи маорифи Тоҷикистон фаъолият намудааст. Доктори улуми фалсафа мебошад. Маркази таҳқиқоти стратегӣ як ниҳоди зертобеи ҳукумати Тоҷикистон мебошад ва ба давлат роҷеъ ба масоили мухталиф машваратҳо ироа мекунад. Дар гузашта шахсиятҳое чун Суҳроб Шарифов ва Худойбердӣ Холиқназаров раҳбарии ин муассисаро ба уҳда доштанд. Русия ба ҳадафи ҷилавгирӣ аз густариши вируси корона ба кишварҳои узви Иттиҳоди иқтисодии Авроосиё ва Иттиҳоди давлатҳои мустақил дастгоҳҳои ташхиси ин вирусро ба таври ройгон дар ихтиёри онҳо қарор дод. Хадамоти федералии назорат бар ҳимоят аз ҳуқуқи истеъмолкунандагони Русия бо ҳадафи ҷилавгирӣ аз густариши вируси корона ба таври ройгон дастгоҳҳои озмоишгоҳи ташхиси вируси шадидро ба кишварҳои узви Иттиҳоди иқтисодии Авроосиё ва Иттиҳоди давлатҳои мустақил таҳвил дод. 1 ва 2 феврали имсол сомонаҳои тести русӣ барои ташхиси вируси корона ба Арманистон, Беларус, Қазоқистон ва Ӯзбекистон фиристода шуд. Таҳвили ин сомона ба Тоҷикистону Қирғизистон низ пешбинӣ шудааст. Ҳамкорӣ дар заминаи мубориза бо бемориҳои ҳамагир, аз ҷумла таҳвили ройгони дастгоҳҳои модерни ташхис ва пешгирӣ аз густариши бемориҳои саҳми босазоеро дар таъмини беҳдошт ва саломатии умумӣ дар Авроосиё дорад. Пардохти ғаромат барои ҳамлаи мушакии сипоҳи посдорон ва ҳавопаймои украинӣ бар уҳдаи Эрон аст. Ғаромате, ки бинобар арзёбии коршиносон болиғ ба 150 миллион доллар мешавад. Украина ғаромати пешниҳоди Эрон барои қурбониёни Украинаро нокофӣ медонад. Дар байни 176 қурбонии ҳамлаи мушакии падофанди ҳавои сипоҳи посдорон ба ҳавопаймои украинӣ як ходими парвоз ва 2 шаҳрванди украинии дигар низ вуҷуд доштанд. Ҷумҳурии Исломии Эрон бояд ба хонаводаи қурбониён ғаромат пардохт кунад. Рақами пешниҳоди Эрон аз назари давлати Украина нокофӣ аст. Хабаргузории Рейтерс бо интишори гузорише аз Киев, пойтахти Украина, ба изҳороти Владимир Зеленский, раисҷумҳури ин кишвар, дар бораи сарнагунии ҳавопаймои Украина пардохтааст. Зеленский дар гуфтугӯ бо шабакаи телевизионии украинӣ 1+1 ТВ ғаромати пешниҳоди Ҷумҳурии Исломӣ барои пардохт ба хонаводаи қурбониёни ҳамлаи мушакии сипоҳ ба ҳавопаймои мусофирбари парвози 752 ин кишварро нокофӣ дониста ва хостори пардохти ғаромати бештаре аз сӯи Эрон шудааст. Раисҷумҳури Украина гуфтааст, то он ҷо ки ба тарафи эронӣ бармегардад, онҳо билофосила ба мо пешниҳоди пардохти 80 000 доллар ғаромат барои ҳар як хонавода кардаанд. Ин рақам бисёр ночиз аст. Эъломи ин мавзӯъ аз сӯи раисҷумҳури Украина дар шароите сурат мегирад, ки мақомоти Ҷумҳурии Исломии Эрон то кунун дар бораи мизони ғаромат ба хонаводаи қурбониён расман иттилои расонаӣ накардаанд. 80 тисяч доларів – це зовсім замало, хоча я з вами повністю на 100% згоден, що не вимірюється людське життя будь-якими цифрами, будь-якими грошима. Але будемо тиснути. Тиснути на більшу суму. Инҷо ба поёни барнома расидем. Тамошобинони арҷманд, ба шабакаи мо обуна шуда аз муҳимтарин масъалаҳои доғи рӯз ва хабару рӯйдодҳо бохабар шавед. Хайр, то рӯзи дигар.